ассалому алайкум дӯстон азиз, тамошобинони канали Auto TV. ҳама каса хубен тинҷен. Биродир азиз, ҳамин рӯза навор фақат Nexi навор кардем. Nexi покупка кардем, пачкаш кардем. 7-8 дона Nexi арзон азон ба хотири шумо навор кардем. агар ки дар шумо Nexi боша, Opel боша, ягон намуди мошино, Mercedes-о, замино, хонаҳо, квартиро боша, агар нами WhatsApp ма дар экрани шумо видеош кинен, сураташро рӯи номери камаш мекунем, фурӯшда мегузорем. Nexi бенҳад арзонанд. аз ҳамин 10-11 ҳазор сар мешавад то 15 ҳазор. ҳақ қимат намонеда. шумо навора то охир тамошо кунен, дар канали ма подписатсия кунен. ҳар як мошинаро мо видеонавор кардем, фонни пурра ҳам пачкаш кардем, покупка кардем. наворо фақат Mercedes, Opel, 21 автомобил. хулас тамошо кунен. эвон аз сар мегин навора то охир тамошо кунен, лайкро бизанен. мо мегзарем ба қисми мошинҳо. якм Nexi фурӯшӣ бардор азиз. Devo Nexi ҳастае ки соли 1995 дар шаҳри Душанбе 11500 сомага бо савдош мекунем. Бардор азиз. Бензин, газ, мотор 1.6 механика. Срочно ин нарх камай, хел нарх нест. Бачо фақат Auto TV навор мекунем. хелра барои тамос кардан на 114 занг зан аз номи канали мо. Nexi бениҳоят тоза 11500 бо муомила дорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка ходовой 100%. балонош 70%, ҳуҷҷатош бучидаги срочно савдо мешавад. масъалаи утилизатсия гуфтагӣ нестам. бардор азиз. аки ҳуҷҷат надорам, ҳамиқа камбуд, хел масъалаи мотор, коробка ходовой зур, пенҷи бад, балоно ҳам зури бад 70-80%. хулас муомила мешавад. бо ҳозираша 11500 гуфтем, бо савдо мекунаша. солиш 95 дар Душанбе мошин нахаду гаштаste. мармат занг зад бо хусом масъалат кунем. бардор азиз. мегзарем ба дим Nexi фурӯшӣ. Devo Nexi ҳастае ки соли 1995 навора бо диққат тамошо кунем. бачаҳо соли 95 дар Душанбе 18000 сум меган. бензин плюс газ, мотор 1.6 механика. савдо дар назди мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. моторша нав карда меган, ҳама стандарт, коробка 100, ягон ҷояш варид надорад, чашка, хулас сос ҳамаш заводской, ходовой кам кор дорад. маслиҳат мешавад. бо иншоаллоҳ камтар муомила мекунем. ҳозираша 18000 гуфтем, бо савдош мекунем. шо меган Nexi харо марамат кунем. бо занг зада худотон масъала кунен. дар комментария нависен аз кадом маркаи мошино мо зубор фони наворш кунем. ҳамон мошин худо хоҳад фони навор мешавад. бардор азиз. баъд видеои баъдна худо хоҳад нашоти мошин худотон бо рақамҳои 552 занг зада масъала кунем. мегзарем ба сеюм Nexi фурӯшӣ. Devo Nexi ҳастае ки соли 1995 краскаи сафед. бачаҳои хоҳиш кардем краскаи сафедша зиёдтар навор кунен. мо ахтар пешниҳод кардагем. тамошо кунем бо диққат. дар кӯни бодом қарор дорад 16000 сомонӣ мега. бо савдо мешавад. дискои фасон зарги, балоно зур, номери транзит, краска сафед. мошин нахаду 16 бо муомила дорад. бензин, газ, мотор 1.5, коробкаш механика. ин навора мақсад пасано дарои кен. мо бисёртар мошинора чо мекуна мехаранд. ҳамое ки мақсад маблағшон камтаракай. мо додар дорем, бача амаки дорем, роиш мехтимат гап. бензин, газ, мотор 1.5, коробкаш механика. срочно мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 8 моҳа техосмотр дора мега. краскаш бениҳоят тозакай. ки муомила дора. бардор марамат занг зада масъала кунем. мегзарем ба чорум Nexi фурӯшӣ. боз як дона Devo Nexi ҳаста ки соли 96 мега ки 15 та бигем, бо муомила ҳам мекунем. иша алиши вариантора қайд кардаги нестам. бачако худотон боз занг зада масъала кунем. соли 96 масъалаи кузови қафо поёниш камтар гамут трешина дорад. краскаш паридагай камтар хел вазъият чамхай. хел ба нарх 15 та бо савдо мешавад. ҳолати хуби техникӣ, газ плюс бензин, мотор 1.6 механика. мошин пеш соза, ҳамо поёни кузов камтар трешина дорад. мақсад 200 тон. ин ҳамиҷа
дар ҳолати хуб ҳуҷҷат надора, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе Нексикаро маромад занг зидан. дарунаш тоза, чихелҳои фасон, чотка загӣ. Хулас мошинча бад нестай, камтар бо муомила ҳам мекунемша мегам. мегзарем ба панҷум Некси фурӯшӣ. Даево Некси ҳастае ки солош 1995 сол 10,000 сум мега бо муомила ҳам мекунанд шавад. Бензин, газ, мотор 1.6 механика. ҳуҷҷати 7 моҳа дорад. дар ҳолати хуби техникӣ нахабдо. Масъалаи маслаҳша намехӯрад мегар бу савдо мекунемша. Краска соз, ҳолати хуб, мотор, коробка ходовои соз, мақсад ки камбуд надорад. Мошин нахабдо. муомила мекунем. касоне ки мехаранд маромад занг зан масъала кунем. алиши ва интора қайд кардаги нестанд, бо камтар хулос савдо ҳам мешавад. беҳуда занг зана нашоти ҳар як мошин нороҳат накунед. агар дар шумо заминҳо, хонаҳо боша, агар маромад имо WhatsApp дар аввали намо дар охири намо монагем, метавонем рӯши мо рекламаш мекунем. албатта ки дар ҳамон сайтҳои ютуби, тикток ва инстаграм фурӯхта иншоалло ҳаракат ҳам метавонем. бачаҳо хулас муроҷиат кунем. мегзарем ба шашум Некси фурӯшӣ. даево Некси ҳастае ки ҳамин хел краскаш 1995 сола дар Душанбе 16000 сомон мега бо муомила ҳам хулас мекунанд. фақат ки муроҷиат кунем азизӣ. дар ҳолати хуби техникӣ краска бениҳоят тоза савдо мешавад бо нархи 16 бензин плюс газ, мотор 1.6 механика. дар ҳолати хуб, краска нав, моторшам нав. хулас ки мошин без камбуд, проблема надорад. муомила мешавад. баллонои соз, ака дисковаша задагӣ нестанд. дотон мезанен, ҳай мекунен, мегарад иншоалло. аз номи канали Авто ТВ муроҷиат кунед. хулас ки мошинча чотка маъқултон мешавад. ҳозирашаш 16000 бо камтара муомилаи хубам иншоалло мекунад ҳамроҳи шумо. агар ки аз номи канали Авто ТВ занг бизанем азизӣ. маромад занг зан худтон бо муроҷиат кунед нашоти нархҳои мошин. мегзарем ба ҳафтум Некси фурӯшӣ. даево Некси ҳастае ки солош 1996. ҳамин солҳои 96 бениҳоят бисёр Нексиёда дар шаҳри Бохтар қарор дорад. рақамошам наста 34 16500 сум бо муомила ҳам мекунемша. газ, бензин, мотор 1.6 механика муомила дорад. дар ҳолати хуби техника қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. мегирӣ фақат туташ мекунед. ки туташ чӣ бошад худтон бо занг зан масъала кунед. хулас ки 16500 краска бениҳоят тоза, баллоно зур, савдо дар назди ҳамин мошин дар шаҳри Бохтари Фурғон Тепа 16500 муомилашам мекунанд. касе ки мегира бачаҳо ҳамин рақамои наста 34 занг занед, бирем бихаренда туташ кунед. маромад занг зан худтон бо муомила кунед. бародари касоне ки лайкҳоро назарен, ҳатман ва ҳатман ҳамин лайкҳои бепула бизаненда дар канали мо подписатсия кунед. бовар дорем ягон хона бошад миёем иншоалло. ака шумо хостен мо Нексиёро навор кардем. дар комментария дидем ки бачаҳо фақат Некси хостанд, даже зангам задан бародар Некси навор ку фони зубор мондем. ин тараф кори шумо лайк подписатсия. хоҳиш ай ҳаматон дастгирӣ барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. WhatsApp мо дар роҳи экрани шумо. маромад занг занед, мо рекламаи арзонакш мекунем. ҳаракат карда фурӯхта метавонем. бачаҳо хай навор дарҷи ҷаст иншоалло.